муродали Сафаров собиқ корманди мақомоти судӣ баъди ба нафақа баромадан дар деҳаи Заркорон ҷамоати дехоти ба номи Мирзоали Вайсов ноҳияи Восе вазифаи масъул раиси кумитаи маҳалларо ба дӯш гирифт. Дар ноҳия ӯ яке аз аввалинҳо шуда барои пешгирии пахншавии коронавирус корҳои безараргардониро ба роҳ монд. Бо иқдоми раиси маҳалла, мактаб ва манзилҳои истиқоматии деҳа, роҳҳои байни кӯчаҳо муҳит бо истифода аз техника бо маҳлули гипохлориди натрий покорӣ карда шуданд. мо маротибаи дуюм аст ки барои пешгирии ҳамин беморӣ бо хлор ҳама кӯчаҳои деҳаро ва мактабро безарар гардонда истодем. Дар деҳаи мо 327 хоҷагӣ ва қариби 5000 аҳолӣ зиндагӣ мекунад. мо ҳама бо онҳо ҷамоатҳо маҷлисҳо гузаронда истодем ки аз ин беморӣ пешгирӣ кунанд. барои пешгирии пахншавии коронавирус ҳамин гуна тадбирҳо дар дигар ҷамоатҳои деҳот амалӣ карда шуданд. дар деҳаи дашти дилӣ ҷамоати деҳотӣ ба номи Мирзоали Вайсов, деҳаи Тугарак ҷамоати деҳоти Тугарак ноҳияи Восе корҳои покории кӯчаҳои деҳот бо дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ анҷом дода шуданд. дар ин рӯзҳо назар ба дигар аъзоёни ситоди ноҳиявӣ кормандони маркази санитарии эпидемиологии ноҳия серташвишу серкор ҳастанд. аз рӯи маълумоти сардухтури ин марказ рӯзҳои аввал маводи хлор намерасид ва дастрас намудани он кори мушкил буд. аз шаҳри душанбе маводи хлор оварданд. онро дар лабораторияи марказ санҷида маводи гипохлориди натрий тайёр карданд. ин маҳлулро бо миқдори муайяни об ҳамроҳ карда дар корҳои безараргардонии маҳаллаҳои аҳолинишин ва ҷойҳои серодами шаҳраки ҳулбук ва деҳотҳо истифода карданд. оиди пешгирии сирояти коронавирус имрӯзҳо дар ҳудуди ноҳияи Восе аз тарафи кормандони маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии, кормандони тибби оилавӣ ва инчунин ташаккули тарзи ҳаёти солим дар байни мардум, дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, дар байни корхонаҳо, идора ва ташкилотҳо ва муассисаҳо корҳои оммафаҳмонӣ оид ба пешгирии сирояти коронавирус рафта истодааст. дар баробари ин имрӯз мо дар якҷоягӣ бо кормандони муассисаи безараргардонӣ ва маркази безараргардонии ноҳия, ҳамаи муассисаҳои таълимии ҳудуди ноҳия, инчунин ҷойҳои сераҳолӣ, корхона, иdoраву ташкилот ва муассисаҳоро безарар гардонистем. инчунин давоми рӯз бозорҳои доимӣ амалкунанда, бозорҳои якрӯза фаъолияткунанда, инчунин қисми ҳарбии ноҳияро пурра бо маводи маҳлули гипохлориди натрий безарар гардонидем ва дар нақша дорем ки ин корҳоро ҷонок намуда дар байни аҳолӣ корҳои оммафаҳмониро оиди пешгирӣ аз сирояти коронавирус пурзур намоем. яке аз дигар чорахои пешгирикунандаи COVID-19 дар маҳалҳо дар вилояти Хатлон байни аҳолӣ ин бурдани корҳои тарғиботӣ ва оммафаҳмонӣ оиди ин беморӣ ва роҳҳои пешгирии он буд. дар деҳаи Заркорон аз ҷониби кумитаи маҳалла хона ба хона гашта оиди роҳҳои пешгирии ин беморӣ, тарзи истифодаи ниқоб сокинонро фаҳмонида ба оилаҳои ниёзманд ройгон ниқоби тиббӣ тақсим карданд. дар ин сабаб дар марказҳои саломатӣ дастаҳои фасилитатор фаъолият бурданд. ин одамон кормандони тиб ва занони фаъоли деҳа аъзоёни дастаи фасилитатор дар маркази саломатии деҳаи Чорбоғ мебошанд. ҳозир чӣ хеле ки дар ҷаҳон ташвишовар шудааст оиди бемории коронавирус, ҳамаро ба ташвиш оварда, мам аз он ҷумла ёри худамонро бо гурӯҳи дастаи ҷомеавӣ дар байни аҳолӣ расонида истодем. ҳар рӯз кор мекунем, фаъолият мекунем, фаҳмондадиҳӣ дорем оиди гигиенаи шахсӣ, оиди гигиенаи хонагӣ, оиди тозагӣ фаҳмонда додастем. бояд ҳар як одам дар даҳонаш даҳонбандак дошта бошад ки маҳкам боша. мисол дастошона бо собун баъди қазои ҳоҷат, пеш аз хӯрок пухтан, баъди аз мисол гомул кор кардан, чӣ коре ки мисол ай берун бояд ки даsto бо собун шушта шавад. дар самти пешгирии интикол ва пахншавии сирояти коронавирус ҳамчунин аз ҷониби ташкилотҳои ҷамъиятӣ корҳои тарғиботӣ бурда шуданд. бо иқдоми кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Восе аксияҳои тарғиботӣ доир гардиданд.
бо ҷалби дастаҳои ихтиёриён дар ҷойҳои серодан бозору роҳравҳо ба нафарони ниёзманд ниқобҳои тиббӣ тақсим карданд. оиди моҳияти истифодаи ниқоб дар пешгирии COVID-19 ба одамон маълумот доданд. аз рӯи дастуре ки ба мо пешниҳод шуданд, яъне ки бо риояи қоидаҳои гигиенӣ, яъне ки масофаро риоя кардан, ҳатман доштани ниқобҳо мақсад риоя карда мешавад. Ба нафароне ки ниқоб надоранд аз ҳисоби соҳибкорон, шахсони саховатпеша ва аъзоёни фаъоли ҳизб ниқобҳои ройгон ва маводҳои антисептикӣ дода мешавад. бояд қайд намоям ки бо ташаббуси гурӯҳи вакилӣ ва вакилони маҷлиси вакилони халқи ноҳия беш аз 2500 адад ниқоб, 35 литр спирт ва зиёда аз 100 адад маводҳои антисептикӣ, 3 адад либосҳои махсус ба марказҳои саломатӣ ва бунгоҳҳои тиббии ройгон ҳамчун кӯмак карда шудааст. саломатии ҳар як шумо дар дасти худи шумост. дар пешгирӣ ва пахншавии COVID-19 ҳамин гуна аксияҳо бо иқдоми бахши кор бо ҷавонон ва варзиш дар ноҳияи восе гузаронида шуданд. имрӯз мақсад гузоштем ки дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, дар бозорҳои марказии ҷамоати шаҳраки ҳулбук аксияи тақсимоти ниқобро ба роҳ монем ва касоне ки дар кӯчаву маҳаллаҳо ва дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бениқоб мегарданд ба онҳо ниқобҳо тақсим намоем. кӯмакҳои хайриявӣ аз ҷониби давлат шахсони саховатманд ба беморон дар самти пешгирии пахншавии коронавирус COVID-19 яке аз чораҳои дигар дар ин самт мебошад. рӯзи 20 май аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар қатори дигар шаҳру нохияхои ҷумҳурӣ ва ноҳияи восе 8 мошинаи пур аз бор аз маҳсулотҳои хӯрока ва доруворӣ иборат буданд расонида шуданд. кӯмаки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи мо ворид гардид ки ин бор кори табибонро хеле рӯҳбаланд мегардонад. аз ин рӯ бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи восе гурӯҳҳои таблиғатӣ дар ҳамаи ҷамоатҳои шаҳраку деҳот таъсис дода шудааст ки бо усули хона ба хона корҳои фаҳмондадиҳоро оиди пешгирии ин вабои аср рӯз ба рӯз ҷоноб менамоянд. дар ин рӯзҳо ба шарофати кӯмакҳои хайрхона беморхонаи марказии ноҳия соҳиби ду дастгоҳи нафасдиҳии сунъӣ гардид. яке аз ин дастгоҳҳо аз номи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва якеи дигар аз номи ташкилоти ҷамъияти ҳилоли аҳмар расонида шуд. беморхонаи мо соҳиби асбоби нави замонавӣ гардид ки ин кори мо табибонро хеле сабук мегардонад ва ҳамчунин мо табибонро водор месозад ки сатҳи хизматрасонии худро боз ҳам бештару хубтар ба роҳ монем. дар беморхонаи рақами 5 деҳаи оғҷар ки гирифторони бемории коронавирус ба муолиҷа фаро гирифта шуданд аз ҷониби соҳибкорон дастгирии табибон ва кӯмак ба беморон рӯҳияи табибонро боз ҳам баланд гардонид. ман миннатдории халқи тоҷикро, дӯстии рафоқати халқи тоҷикро баён мекунам ки маҳз дар ҳамин рӯзҳо ин дӯстии якдигар пайдо мешавад. муродали сафаров дигар коре ки дар пешгирии пахншавии COVID-19 анҷом дод, ин бо дастгирии шахсони саховатманди деҳа ба маркази саломатии дехотӣ маводҳои антисептикӣ ва сару либоси корӣ кӯмак расониданд. дар ин самт фаъолияти кумитаҳои маҳалла ва мақомотҳои давлатӣ идома доранд.